ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ, барномаи иттилоотии ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. дар студия бо шумо ҳамрази Абдулмаҷид. истиқлоли давлатӣ гаронарзиштарин неъмат, ифтихору номуси ватандорӣ ва нишони возеҳи ҳуввияти худшиносии миллист. дар шароити кунунӣ муҳимияти ин ганҷинаи муқаддас бештар гардида, ҳифзи он дар раванди пурпечтоби ҷаҳонишавӣ аҳамияти хосро касб кардааст. шарҳи ҳамкорони мо. истиқлолият ҳамчун рукни асосии давлатдорӣ ва бақои миллат ба ҳисоб меравад. боиси ифтихор аст ки зиёда аз 3 даҳсола мешавад ки миллати тоҷик ин неъмати гаронарзишро доро мебошад ва бо роҳбарии фарзанди фарзонаи миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сӯи ояндаи дурахшон гомҳои устувор мегузорад. имрӯз таҳкими истиқлоли давлатӣ, сулҳу осоиштагӣ дар ҳама гӯшаву канори мамлакат побарҷо аст ва мардум бо як рӯҳияи созанда ва ифтихори баланди ватандорӣ барои зиндагии шоистаи хеш меҳнат мекунанд ва барои ба наслҳои оянда ҳамчун як давлати ободу озод ба мерос гузоштан кӯшиш менамоянд. дар шароити ҷаҳони муосир ки ҳар лаҳза тағйир меёбад, ҳифзи истиқлолият ва қадршиносии он вазифаи муқаддаси ҳар як шаҳрванди бедордил ба ҳисоб меравад. зеро давлате ки озод аст метавонад наслҳои худро бо рӯҳияи ватандӯстӣ, худшиносӣ ва ғурури миллӣ тарбия намояд. он арзишҳои миллӣ ки дар ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст, имрӯз аз ҷониби ҷаҳониён пазируфта мешаванд ва ҳамчунин он ташаббусҳое ки аз ҷониби роҳбарияти олии кишвар иқдом карда мешавад, дар сатҳи байналмилалӣ ҳатто ҳамасола дар сатҳи созмони милали муттаҳид қабул карда мешаванд. мо бояд дар ниҳоди наслҳои наврас ҷо кунем то арзишҳои миллӣ аз ҷумла истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистонро пос доранд ва ба ояндаҳо низ поку беолоиш бирасонанд. дар тӯли таърих орзуи ҳар як миллат доштани ватани озоду обод ва сарнавишти мустақили сиёсӣ буд ва ҳаст. зеро ҳаргоҳе ки аз истиқлолият сухан меравад, пеш аз ҳама мафҳуми озодӣ, худшиносӣ ва ифтихори миллӣ дар зеҳни ҳар як нафар ҷилвагар мешавад. истиқлолият ин рамзи ҳастии давлат, асоси ваҳдати миллӣ ва заминаи рушду нумӯи тамоми соҳаҳои ҳаёти ҷомеа мебошад. чунин шакли давлатдорӣ ва давлатсозӣ дар дунё беназир аст ва Тоҷикистон яке аз он кишварҳое ба ҳисоб меравад ки бо шарофати истиқлолият тавонист ҳамчун як давлати миллӣ ки дар асоси таърихаш, дар асоси ҳамон арзишҳои миллии гузаштагонаш, дар асоси ҳамон ормони ниёконаш давлаташро дар пояи инҳо бунёд намудааст, Тоҷикистони азиз ба ҳисоб меравад. барои миллати тоҷик истиқлолият на танҳо марҳилаи нави таърихӣ аст, балки оғози ҳаёти асолати миллӣ, фарҳанги қадима ва арзишҳои давлатдории бостонӣ мебошад. аз рӯзҳои нахустини соҳибистиқлолӣ миллати мо бо раҳнамоиҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷиҳати таҳкими пояҳои давлатдорӣ, ҳифзи сулҳу субот ва рушди иҷтимоиву иқтисодӣ талошҳои пайгирона кардааст. ба назари коршиносон барои таҳкими истиқлолият, сарҷамъии мардум ва ояндаи дурахшони ватан зарур аст ки ҳар як шаҳрванди кишвар бо ҳисси баланди ватандӯстӣ, ваҳдату ҳамдигарфаҳмӣ, илму маърифат ва меҳнати содиқона барои ободиву пешрафти давлат саҳми арзандаи худро гузорад. барои мо ҷавонон истиқлолият як рӯҳияи хеле баланд дод ва барои ҷавонон тамоми дарҳои инкишоф, тамоми дарҳои фаъолият, тамоми дарҳои хушбахтӣ ва саодати зиндагиву рӯзгори тамоми ҷавононро имрӯз боз кардааст ва бо шарофати истиқлолият имрӯз мо тавонистем ки на танҳо дар сиёсати дохилӣ мавқеи худро пайдо кунем, балки дар сиёсати минтақавию ҷаҳонии Тоҷикистон ба як кишвари мутараққии сулхоҳу сулҳҷӯ имрӯз мушарраф гардида истодааст. ин пеш аз ҳама дар пайи ин ҳама заҳматҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳуфтааст ва ҳамзамон мардуми заҳматкаши тоҷик ки дар атрофи пешвои муаззами миллат имрӯз ҳамагон ҷамъ омадаем ва бо боварии комил ба эшон имрӯз мо тавонистем ки ҷумҳурии Тоҷикистонро ба ин сатҳ ва ба ин тараққиёт оварда расонем. дар ҳама давру замон истиқлолият на танҳо ифтихор, балки масъулият низ ба ҳисоб меравад. масъулияте ки ба дӯши ҳар як фарзанди ватан вогузор шудааст то онро пос дорад, рушд диҳад ва ба наслҳои оянда бо шараф бирасонад.
اسماعیل صاحب نظریان، بهادر قربان، اخبار. раванди таъмири муассисаҳои таълимӣ дар ноҳияи вахш бо маром идома дошта, ҳамзамон ҷиҳати боз ҳам беҳтар гардонидани шароити таълиму тарбияи насли наврас шароити созгор фароҳам гардонида мешавад. Бо ин мақсад масъулин тамоми тадбирҳоро андешида истоданд, ки соли нави таҳсили 2025-2026 дар як муҳити хуби илмомӯзӣ истиқбол гиранд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкоронамон Маҳмад Раҷаб Абдуллозода ва Давлати Файзулло. бо таваҷҷӯҳ ба сиёсати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба соҳаи илму маориф, ҷиҳати фароҳам сохтани шароити мусоиди таълиму тарбияи насли наврас дар ноҳияи вахш тадбирҳои амалӣ рӯи кор гирифта шуда, таъмиру муҷаҳҳазгардонӣ ба истиқболи соли нави хониш дар муассисаҳои таълимии ноҳия бо мароми хос идома дорад. масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳия иқдомҳои созандагиро бештар ба роҳ монда, раванди таъмири синфхонаҳои муассисаҳои таълимиро вусъати тоза бахшида истоданд. тибқи иттилоъ то ин ҷониб қисмати даруни биноҳои муассисаҳо пурра таъмир карда шуда, дар қисмати берунии биноҳо корҳои рангуборкунӣ идома дорад. маврид ба зикр аст, ки соҳибистиқлолии мамлакат баҳри муҳайё гардонидани шароити хуби таълиму тарбия мусоидати амиқ намуда, имрӯзҳо насли наврас бо истифода аз имконияти мавҷуда дар роҳи омӯзиши илму ҳунар ба дастовардҳои назаррас ноил гашта истодааст. муаррифчиёни ноҳияи вахш аз ҳамаи имкониятҳои мавҷуда истифода бурда муассисаҳои таълимии ноҳия аз таъмири ҷорӣ бароварда шуда истоданд, ки барои таҳсили намудани хонандагон дар соли хониши нав омодаи ҷиддӣ истодаем. бино ба маълумоти масъулини муассисаи таълимии рақами 1 ноҳия, бо шарофати соҳибистиқлолии мамлакат ва иқдомҳои созандагию ободкоронаи соҳибкорону сокинони маҳал, бинои муассиса аз таъмири босифат бароварда шуда, инчунин бунёди толори барҳавои фарҳангӣ бо аёниятҳояш сохта шудааст, ки толибилмон метавонанд дар соли нави хониш аз чунин шароит васеъ истифода намоянд. дар муассисаи мазкур баҳри омӯзиши таълиму тарбия шароит фароҳам оварда шуда, ба хотири ҷалби бештари хонандагон ба варзиш низ тадбирандешӣ карда шудааст, ки хонандагон давоми таҳсил дар баробари омӯзиши фанҳои гуногун ҳамзамон ба варзиш фаро гирифта мешаванд. аз раванди корҳои таъмиру азнавсозӣ дар ноҳияи вахш маълум гардид, ки дар муҳлати муайян гардида тамоми синфхонаҳои муассисаҳои таълимии ноҳия аз таъмири босифат бароварда шуда, хонандагонро дар соли нави таҳсили 2025-2026 дар як муҳити хуби илмомӯзӣ истиқбол хоҳанд гирифт. дар ноҳияи шаҳри нав низ ҷиҳати истиқболи хуби хонандагон дар синфхонаҳои тозаю барҳаво тадбирҳои омодагӣ вусъат ёфта, аксари мактабҳо омода гардиданд. аз ҷараёни корҳои тайёрӣ ба соли нави хониш аз ноҳияи шаҳри нав ҳамкоронамон гузориш таҳия намуданд. бо наздик шудани соли нави таҳсили 2025-2026 масъулини соҳаи маорифи ноҳияи шаҳри нав корҳои таъмирии ҷорӣ ва капиталиро дар муассисаҳои таълимӣ вусъат медиҳанд. ҳадаф ба он равона карда шудааст, ки барои муҳассилину омӯзгорон шароити хуби таълиму тарбия фароҳам оварда шавад. айни замон дар ноҳияи шаҳри нав 61 муассисаи таълимӣ фаъолият мекунад, ки аз ин теъдод 56 муассисаи таҳсилоти умумӣ, як мактаб интернати ҷумҳуриявӣ, як осоишгоҳи бачагонаи қаратоғ, 2 литсеи хусусӣ ва литсеи давлатӣ барои хонандагони болоёқат арзӣ вуҷуд доранд. ҷараёни корҳои таъмирӣ дар қисме аз муассисаҳои таълимӣ ба итмом расида, марҳилаи ҷобаҷогузории ашёву аёниятҳои таълимӣ идома доранд. рангубори дохилу беруни бино, синфхонаҳои таълимӣ ва дигар иншооти ёрирасон, ивази аёниятҳои таълимӣ фарсудашуда, муҷаҳҳазгардонии кабинетҳои фаннӣ бо лавозимоти хониш ва қабули ҳуҷҷатҳои кӯдакон ба синфи якум аз ҷумлаи чорабиниҳои омодагии муассисаҳои таълимӣ ба соли нави таҳсил мебошад. тибқи иттилоъ барои анҷом додани корҳои таъмирии муассисаҳо ҷалби маблағҳои буҷетӣ, саҳми соҳибкорон ва кӯмаки падару модарон равона карда шудааст. дар баробари таъмири ҷории муассисаҳо ҳамзамон барои фароҳам овардани шароити зарурӣ ба хонандагон иншооти наву замонавӣ низ бунёд карда мешавад. аз ҷумла дар назди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ рақами 11 як маркази инкишофи кӯдакон бунёд гардида дар оғози соли нави таҳсил ба фаъолият шурӯъ мекунад.
ҳамзамон дар ин ҷо як майдончаи варзишӣ болопӯшида ва як толори варзишӣ аз ҳисоби сокинону соҳибкорони маҳаллӣ бунёд шуда истодааст, ки барои хонандагон ҳангоми машғул шудан ба тарбияи ҷисмонӣ шароити нав муҳайё мегардад. маврид ба зикр аст, ки дар ноҳия барои бо сифати баланд анҷом додани таъмири муассисаҳо ва баландбардоштани завқи зебоипарастиву меҳнатдӯстии масъулин озмуни таъмири беҳтарин гузаронида мешавад ва дар оғози соли нави хониш ғолибон бо тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда мешаванд. гузаштан ба низоми баҳогузории даҳбала навгонӣ дар соҳаи маорифи мамлакат дар соли таҳсилӣ 2025-2026 аст. ин низом қаблан дар муассисаҳои таълимии интихобшуда аз шаҳру ноҳияҳо ба роҳ монда шуда буд. баъди хулосаҳо акнун дар ҳамаи муассисаҳои таълимӣ ин низоми баҳогузорӣ ҷорӣ карда мешавад. ҳоло омӯзгорони муассисаҳои таълимии ноҳияи Шаҳринав тарзи пешбурди фаъолиятро тавассути ин низом омӯхта истодаанд, то дар раванди таълим аз он ба таври зарурӣ истифода баранд. саҳми хоҷагиҳои боғдории ноҳияи Рашт дар истеҳсоли меваҳои хушсифат хеле ҳамназаррас мебошад. аз ҷумла соли гузашта боғдорон зиёда аз 37 000 тонна мева истеҳсол кард. ин рақам дар соли ҷорӣ майл ба болоравӣ дорад. гузориши Дигули Маҳмуд аз ноҳияи Рашт. дар ноҳияи Рашт зиёда аз 3000 хоҷагиҳои деҳқонӣ фаъолият дошта, самдорон ҳамасола аз заминҳои дар ихтиёрашон буда ҳосили фаровони маҳсулот истеҳсол мекунанд. самти фаъолияти хоҷагиҳои деҳқонӣ асосан боғдорӣ, ниҳолпарварӣ, картошкакорӣ ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро дар бар мегирад. афзоиши майдони боғу истеҳсоли мева асосан ба хоҷагиҳои деҳқонӣ рост меояд, зеро хоҷагиҳои боғдорӣ аз масоҳати 3038 гектар боғҳои дар ихтиёрашон бударо самаранок истифода бурда, зиёда аз 6000 нафар самдорон ҳамасола ҳосили фаровони мева ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро истеҳсол мекунанд, ки фаровонии маҳсулот боиси пешрафти иҷтимоиву иқтисодии ҳар як хонавода ва таъмини бозорҳои кишварамон бо меваҳои хушсифат мегардад. имсол ҳосили мева дар майдони боғоти мо бисёр хуб аст ва боварӣ дорем, ки мо таи 100 тонна меваи хушсифат ба даст меорем ва дар хоҷагӣ мо 4 та амбори нигоҳдори мева, яъне ки сардхона вуҷуд дорад, ки мо аз ин бисёр самаранок истифода мебарем. солҳо боз аҳли заҳмати хоҷагии деҳқонии Наимӣ аз майдони боғу заминҳои дар ихтиёрашон буда ҳосили фаровони мева ва дигар намуди зироатҳои кишоварзиро истеҳсол мекунанд. дар боғи хоҷагӣ даҳҳо намуди дарахтони мевадиҳанда аз қабили себунок, муруд, бодом, зардолу, шафтолу мавҷуд буда. бо мусоид омадани боду ҳаво аҳли заҳмати хоҷагӣ ҳосили фаровон истеҳсол хоҳанд кард. дар ноҳияи Рашт майдони боғҳо дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ зиёда аз 4649 гектарро ташкил намуда. бо афзоиши майдони боғҳо истеҳсоли меваҳои хушсифат дар соли гузашта 37 000 тоннаро ташкил намуд. аз ҷумла дар раванди барномаи рушди соҳаи боғдорӣ хоҷагидорон давоми 3 соли гузашта беш аз 400 гектар боғҳои замонавӣ бунёд карданд. шароити маҳал барои рушди соҳаи боғдорӣ имкониятҳои зиёде дорад. ин аст, ки аҳли заҳмати хоҷагӣ ҷиддуҷаҳд доранд, то давра ба давра майдони боғҳои замонавиро аз ҳисоби заминҳои бекорхобида зиёд карда, дар таъмини бозорҳои кишварамон бо меваҳои хушсифат саҳми арзанда гузоранд. Идигули Маҳмуд, Додарҷони Мирзазода барои барномаи ахбор аз ноҳияи Рашт. ҳамасола нимаи аввали моҳи август дар кишвар рӯзи варзишгарон таҷлил карда мешавад. ба ин хотир дар гӯшаву канори мамлакат ҳамоишу чорабиниҳои оммавии варзишӣ доир шуда паҳлавонон қадрдонӣ мегарданд. ин санъат дар ноҳияи Ёг'вон низ бо шукӯҳ ва мавриди истифода қарор гирифтани иншооти варзишӣ баргузор шуд. гузориши ҳамкорони мо.
таҷлили рӯзи варзишгарони тоҷик дар ноҳияи ёвон бо ифтитоҳи якчанд иншооти соҳаи варзиш оғоз гардид. дар ин рӯз ба хотири фароҳам овардани шароити беҳтари машту тамрини ҷавонону наврасон дар ҷамоати деҳоти норини ноҳия толори варзишии гӯштини ҷудо бо иштироки масъулини мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ ва чанде аз варзишгарон ифтитоҳ карда шуд. қайд гардид ки иншооти мазкур барои ба машқу тамрин фаро гирифтани зиёда аз 100 нафар ҷавонон дар як баст пешбинӣ карда шуда дар он тамоми шароит фароҳам оварда шудааст. тавре иттилоъ дода шуд дар бунёди чунин иншооти варзишӣ саҳми соҳибкорони маҳал ва шахсони саховатпеша назаррас арзёбӣ мегардад. зимни ифтитоҳи иншооти мазкур ҷиҳати ҳавасманд намудани чанд нафар аз ҷавонони фаъоли деҳа ва тарбиятгирандагони ин толори варзишӣ сипоснома ва тӯҳфаҳои арзишманд тақдим карда шуд. варзишгарони мо имсол ҳам дар мусобиқаҳои сатҳи байналмилалӣ ҳам дар мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ вилоятӣ ва ноҳиявӣ иштироки фаъолона доштанд ва дар 6 моҳаи аввали соли 2025 дастовардҳое ки варзишгарони мо доштанд 81 медалро дар бар мегирифт ки аз ин 35 медали тилло иборат мебошад. дар идома ҳамчунин бо саҳми соҳибкорони ватанӣ ва ҷавонони эҳсонкори деҳа баҳри ҷалби дӯстдорони варзиш ба бозии футбол дар ҷамоати деҳоти чоргули ноҳия майдончаи хурди болопӯшида мавриди истифодаи умум қарор дода шуд. ҷавонон аз чунин иқдоми бунёдкорона изҳори хушнудӣ намуда назди худ ҳадаф гузоштанд ки минбаъд дар вақтҳои муайян ба бозии футбол машғул шуда дар мусобиқаҳои футбол сабқат хоҳанд намуд. қисмати фарҳангии чорабинии имрӯза бахшида ба рӯзи варзишгарон дар қасри фарҳанги ноҳия идома ёфта иштирокдорон аз таваҷҷӯҳ ва дастгириҳои варзишдӯстонаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳамзамон аз дастовардҳои варзишгарони ноҳия ёдовар гардида зикр доштанд ки давоми соҳибистиқлолии мамлакат маҳз бо талошҳои пайвастаи роҳбарияти олии кишвар соҳаи ҷавонон ва варзиш ба тадриҷ рушд карда баҳри дӯстдорони тамоми риштаҳои варзиш толору майдончаҳои муосири варзишӣ бунёд ва беҳтарин шароити машқу тамрин дар ноҳия муҳайё карда шудааст. ҳамин аст ки ҷавонон бо истифода аз имконоти мавҷуда маҳорату малакаи варзишии худро таҳким бахшида дар сабқатҳои гуногуни сатҳи баланд иштирок варзидаву ҷойҳои намоёнеро соҳиб мегарданд. дар анҷом як қатор фаъолон собиқадорони соҳаи варзиш ва ғолибони мусобиқаҳои ҷумҳуриявию байналмилалӣ бо тӯҳфаҳои пуливу молӣ ва сипоснома қадршиносӣ карда шуданд. барномаи фарҳангии аҳли ҳунари ноҳия ки иборат аз суруду таронаҳои ватандӯстиву хештаншиносӣ буд анҷомбахши чорабинии имрӯза дониста шуд. Самандар Шоев, Мустои Нур Муҳаммад, ноҳияи Ёвон, Ахбор. бо истифода аз шароити созгор мутахассисони маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Сарафшан дар самти татбиқ намудани барномаҳои миллӣ оид ба пешгирии фарбеҳӣ, ташаккули ғизои солим ва рушди ғизои кӯдакон ҳиссагузорӣ мекунанд. гузориши ҳамкоронамон Фирдавс Маъруф ва Орзу Маъруфов. маркази назоратии давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Саравшан фаъолияти худро тибқи дастуру ҳидоятҳои пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар асоси кодекси тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон ва мақомоти иҷроияи ҳукумияти давлатии шаҳри Саравшан ба роҳ мондааст. имрӯзҳо аз ҷониби мутахассисони корхонаи мазкур ҷиҳати пешгирии бемориҳо ҳангоми гармшавии шадиди фасли тобистон, пешгоии ҷараёни инкишофи бемориҳои хуруҷкунанда, дарёфти манбаъҳои сироят, анҷом додани тадбирҳои санитарию гигиенӣ ва зидди эпидемикӣ пайваста дар бозору мавзеъҳои ҷамъиятӣ, кӯчаву гузаргоҳҳои ҳудуди шаҳр ва ҷойҳои серодам ба воситаи паҳн кардани варақаҳои иттилоотии ташаккули тарзи ҳаёти солим, корҳои тарғиботию ташвиқотӣ доир гашта истодааст. зимни корҳои фаҳмондадиҳӣ, мутахассисони соҳаи санитарию эпидемиологӣ иброз доштанд ки бемориҳои мухталифи дар ҳавои тафсон хуруҷкунанда ҳангоми кам будани фаъолнокии ҷисмонӣ ки одамон тавсияҳои ҳадди аққали фаъолнокиро иҷро намекунанд, истеъмоли аз ҳад зиёди намак, тамокукашӣ ва машрубот ба қайд гирифта мешавад. аз тарафи мутахассисони маркази назорати давлатии санитарии эпидемиологии шаҳри Саравшан ҳамарӯза баҳри тарғиботу ташвиқоти пешгирии бемориҳои сироятӣ, бемориҳои ғайри сироятӣ, бемориҳои ғайри сироятии оммавӣ, корҳои фаҳмондадиҳӣ тавассути паҳн кардани варақаҳо, гузарондани суҳбатҳо, корҳои фаҳмондадиҳӣ дар ҷойҳои ҷамъиятӣ, аз он ҷумла кӯчаву бозорҳо, муассисаҳои таълимӣ, боғҳои фароғатии фарҳангӣ ва дигар ҷойҳои ҷамъиятӣ
ба роҳ монда шудааст. солимии ҷомеа маҳз аз истеъмоли хӯроки хушсифат ва аз ҷиҳати экологӣ тоза вобастагии бузург дорад. бо ин мақсад аз тарафи мутахассисони соҳаи бахши хӯрока дар нуқтаҳои савдо ва хӯроки умумӣ пайваста вохӯриву мулоқот доир карда шуда ҷиҳати ба аҳолӣ пешниҳод сохтани хӯроки гарму солим, риоя намудани қоидаҳои санитарӣ, зуд тоза намудани зарфҳои хӯрока, истифодаи оби гарм ҳангоми покиза кардани зарфҳои равғандор, пӯшидани либосҳои махсус дар вақти омода кардани хӯрокҳо ва аз ҷониби масъулини марказҳои савдову хизматрасонӣ бошад, пешниҳод намудани ҳама гуна маҳсулоти хушсифати истеъмолии сокинон, хотима додан ба воридоти маҳсулоти пастсифат ва нигоҳ доштани маҳсулоти таркибаш дар ҳавои гарм тағйирёбанда дар яхдонҳо маслиҳатҳо дода шуд. дар ин баробар дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва боғчакӯдакистонҳо оид ба пешгирии бемориҳои сироятӣ аз ҷониби масъулини маркази назорати давлатии санитарию эпидемиологии шаҳри Исаравшан пайваста корҳои фаҳмондадиҳӣ доир карда мешавад. Фирдавс Умаров, Мазбут Побозода, Орзу Маъруфов, шаҳри Исаравшан, Ахбор. бинандагони гиромӣ, ин буд барномаи иттилоотии Ахбор. барномаҳои дигари телевизиони Тоҷикистон идома дорад. Бо мо бимонед.